маҳдудиятҳои нав ҷорӣ карда мешавад барои муҳоҷирон тааллуқ дорад. патент анулир ва чидагӣ бошад, бале шумо даромадан метонед, вале Россия метонед пересекат граница кунед бо воситаи будрои Россия. Салом тамошобинони барномаҳои Соробон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Хеле ки аз номи видео диден, маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Бародароне ки мехоҳем донистанд, аз Федератсияи Русия депортатсия дорен ё ки надорен, номерои WhatsApp мебарояд бинависонед, проверка запрет мекунанд. гуфта мешавад, дар соли 2026 муҳоҷиронро дар Федератсияи Русия чӣ интизор мебошад? Дар соли 2026 дар Федератсияи Русия талабот ва маҳдудиятҳои ҷорӣ мешаванд, ки ба муҳоҷирони корӣ ва корфармоҳои онҳо дахл дорад. тасмим гирифтанд, ки онҳоро бо забони маҳаллии худ фаҳмондадиҳӣ кунанд. ва дуюмин чӣ интизор мебошад? арзиши патент боло меравад. арзиши патент дар аксарияти минтақаҳои Русия ҳамасола боло меравад ва ба ин индексатсия кардани нишондиҳандаи арзиши кор вобаста аст. яъне ки дар Федератсияи Русия аз 1 январи соли 2026 нархи патент аллакай қимат шуд. масалан, арзиши он дар шаҳри Москав 8900 рубл то 10000 рубл ва дар шаҳри Санкт-Петербург бошад аз 6 то 8000 рубл боло рафт. яъне дар соли 2026 муҳоҷиронро чӣ интизор гуфтем, маҳдудиятҳои нав ҷорӣ карда мешавад барои муҳоҷирон тааллуқ дорад ва дуюмин ки нархи патент боло рафт ва сеюмин ки шароитҳои дастрасӣ ба кӯмаки ройгони тиббӣ боз ҳам вазминтар мешавад. маҳдудият барои кор, яъне ки дар соли 2026 ба муҳоҷирон машғул шуданд ба фурӯши машрубот ва тамоку дар ҳамаи минтақаҳои Русия ба истиснои шаҳри Москав манъ шуд ва ҳамчунин фурӯши доруворӣ дар бозор ва нуқтаи фурӯши беруна низ манъ мебошад. ғайри шаҳри Москва дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия, яъне ки фурӯши машрубот ва тамоку барои муҳоҷирон қатъиян манъ карда шуд. хеле дигар навигариҳову тағйиротҳо шудагиай. насиб бошад дар видеои оянда боқимодаша мефаҳмонем якчанд корҳое ки дар соли 2026 муҳоҷиронро интизор буда чӣ гап мешид. дар аввали видео то ҳамиҷаша мо барои шумо фаҳмондем. бо диққат бо метавонед ки аз нав гӯш кунед ва хубтар мефаҳмед. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародарони азиз, кадомит границаи Қазоқистон мехоҳем бигзарем? праздникҳорам буд чӣ метонем ки бренд пересекат кунем ва биён айдисаи нав документ кунем, кор бикунем. номерошон мебуранд, занг бизанем, шуморо бо нархи арзон границаи Қазоқистон мебаранд. Очилдиев нависонда. салому алейкум. ака патенти ман анулировад кардагӣ. ман буром аз Россия бо даромадан метонам. патент анулировад чидагӣ боша, бале шумо даромадан метонед, вале то муддати 1 сола дигар патент гирифта наметонед. Самир Маҳмудов нависонда. салому алейкум. картин мара маҳкам кардем. граница барам ҳичӣ намешавад. ҳичӣ надорам. имконият ҳаст ки вақте аз граница баромадан шуморо депортатсия бикунам. Аҳмадович нависонда. ассалому алейкум акаи Соробон. ман дар Федератсияи Русия, не ки i6 модель омада, ҳуҷҷатҳои хона нодуруст гуфта документҳоро ҳамаша дорам. хонаро чапа мекунем гуфта чӣ кор кунам? яъне барои чӣ? барои нодуруст будани ҳуҷҷат чиро дар назар дорем? яъне техпаспорт надорад ё мисоли гап мегирем сохтмон кардагӣ легализатсия надорад, чиро дар назар дорем шумо? Демир нависонда. салому алейкум акаи Соробон. агар гости даромада бошӣ Россия, метавонӣ пересекат граница кунӣ бо воситаи будрои Россия. 3 моҳ вақт дорем шумо дар Россия бесен ва бояд аз Россия берун буроед ва сразу дар муддати 1 рӯзу 2 рӯз даромада наметавонед. мутаассифона муҳлати муайян дорад чиз. як нафари дигар нависондае ки салом, ака печати фалшивӣ дорам. паспорта алиш кунам мешавад, Россия барам мешавад. иваз кардани паспорт и худаш як шубҳа дар ҳамон фурудгоҳ мебошад. яъне нафарое ки проблема доранд иваз мекунанд паспортошона ва дар Федератсияи Русия вақти ворид шудан паспорти наваки бинанд, ҳамин чизоро дарҳол бигӯем ки дар фикршон мебинанд ки ҳамин одам подозрительное гуфта ва метавонанд шуморо обратно аз рейсон бигардонанд, роитон мекунанд. шуҳрат нависонда. салому алейкум. рассамошкаи телефона манъ карданд. ростае? дар ин бора насиб боша, пага видео мекунем, интизор бошем, ҳамаша мефаҳмем.
расулов нависондаем. Намешавад ки дигар дар бораи хизмати ҳарбӣ гап назанем. Фақат саволҳои бемаънӣ метавон шумо ҷавоб медиҳед. Мешава гап назанем, лекин ҳамарӯза савол ҳастанд. Як нафари дигар нависондае ки салому алайкум акаи Соломон. Ҳозир меган аэропортро як муддат маҳкам мекунанд. Ҳамин гап рост боша ё ки не? Не, ин гап рост нест. Аэропортҳо чӣ хеле ки буд ҳамон хеле истодагие ва кору фаъолиятшона карда истанд. Москва нависондае. Салом. Сози ака. Дар Тоҷикистон чанд хабистем ки реестр ҳуй мешавад. Пешакир Раҳмат. Берун аз Федератсияи Русия будан ин сабаб шуда наметавонад ки номи шумо аз чорни списка бубарояд. Агар номи шумо дар чорни списка боша ва шумо аз Россия ки берун шидан шиден, дарҳол въезди шуморо маҳкам мекунанд вақте аз Русия баромадан ва дигар то пӯчидани муҳлати въезд анаму запрети шумо мисол наметавонед ки ба Русия дубора барбигардед. Зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.